اینه بخاش اینه غناجی شویت های غناجی یک دیتا تا یک نیم ساله های اینه ما مشگو سالان خول غناجی هم وای که لوش پرست که اینه دندونش تمام ویش کن این شان همه خیلی این دیونگین شک دیتا همیشه طبقه اونه اینه ولی دندون اینه تمام ویش کن اینه ایش این یک ساله و دموه های یک ساله و دموه های اینه هستش اینه یک ساله و دموه های خیره که دندونش چه حاجتی دندون شونتی داره که گوساله ولی اینه گردن شبین اینه ای چارم شای اینه ای برش اینه ای قفاش 21 сар буқои зотӣ фурӯшӣ барои бастан. Пародаҳои Сементал, Грейфорд, Микки Маус, Лимузин ҳар намуд пародаҳо ҳастанд. дӯстони азиз, пародаҳои гӯштӣ. ассалому алайкум дӯстони азиз, буқо қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном ноҳияи Ҷиликул, тарафи район дар. дӯстони азиз, ин бародари оптунфурӯш аст. касоне ки ҳамаша дар як ҷоягӣ харидорӣ мекунанд, нархи хуб када метиҳад. дӯстони азиз, дар ҳақиқат нархҳои хуб када метиҳад агар ҳамаша касе дар як ҷоягӣ бигирад. рақамҳои телефонша бигирен 077 78 00 70. телефон прямой занг зада метавонед, ватсап дора, имо дора. марҳамат дӯстони азиз. синни соли буқо аз 1 сола сар кардагӣ то 1 солаву 6 моҳара, яъне 1 ним сола баланди баландаш. дӯстони азиз, ҳолати буқо, хӯрдан, саломатӣ, вазнгирӣ, дигар ҳама тарафа 100% ай. дӯстони азиз, бо дили пур гирифта чӯбонӣ мекунед, иншоалло фоидаи хуб ба даст меоред. касе гирифт барака ёбад. дӯстони азиз, ана акнун нарху навошон ай 23000 сомонӣ то 25000 сомонира. кадом моле ки маъқул шид ай скриншот роӣ кунед, ё ин ки рост пеши моло рафта метавонед ай пеш дида баъда харидорӣ кунед. дӯстони азиз, марҳамат. аз номи канали Маъмур Азия муроҷиат кунед, ҳатман муомилаи хуб када бо нархи дастрас шумода метиҳад. даставка шуд, дигар шуд. дӯстони азиз, дар вақти савдо маслиҳат мекунем кати ҳуҷӣ. марҳамат. чӣ хеле гифтем пародаҳои Сементал, Грейфорд, Микки Маус, Лимузин ҳамин пародаҳо ҳастанд. марҳамат. пародорони зотпарвар ҳаракат кунед. ҳам барои бонӣ, ҳам барои зотгирӣ мешавад. иншоалло ки буқои хубанд. рақамҳоро гуфтагием дӯстони азиз, телефон ҳаст, ватсап, имо ҳаст. алоқа баромода мегирем. آخر جا را تازه کنین، نه قاق کنین.